Алейкум баъдоро бачаи носири хисра гуфтавдан бачаи носири хисра гуфтавдан телефони арзон камера ки да компютера нависабдан оз телефону арзон камера ки нархои студентские наиш Samsung Galaxy A10s A10s шишаи болуш кам как шикастаги 350 сом A10s наиш Samsung Galaxy G6 Samsung Galaxy G6 шишаш и қаган пөни шикастаги 450 сом G6 наиш Galaxy On5 250 сом на On5 не Redmi 9s Redmi 9s нархш 800 сом наиш Redmi 9i ишам нархш 800 сом наиш Samsung Galaxy A10s ис созаи 900 сом наиш модели зурай навай парашам кор мекунад тарафам и тарафш кор мекуна ҳам и тарафш кор мекунад тарафаи 1000 сом наиш Redmi 9s иш 800 сом ина бачаҳо шумо телефони сӯхтагӣ дорин шикастагӣ дорем биёрем болои сумтен алиш мекунем шумо бихарен доставка вилояти Қатлон доставка бесплатна кадоим дар ғарибия мақсад хонашум на телефон дар кора номеремо да занг бизанед доставкаш мекунем бепулай душанбе сити карта дорим 5-6 намуд карта дорим шуморо партоем доставка 28 шаҳр нояб вилояти Қатлон бачаҳо лайкҳоро бизанем видеои нав мекунем шумо намия нам ҷавоб дорем сурати маста любой модел телефон ҳаста номеремон 107 89 18 18 занг бизанед чӣ модел дар кор боша занг бизанед арзонако гуфтадан арзонагина бачаҳо любой модел телефон ҳаст бачаҳо тамошо кунед шумо телефони сӯхтагӣ шикастагӣ дорен биёрем болои сумтен алиш мекунем хеле ҳам мешава